Ассалому алайкум дӯстон, шумо боз дар шабакаи Нокаут.tg қарор дорем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шита дам гирен, мо боша видеоролика сар мекунем. Аввал сар мекунем аз ҷанговари амрикоӣ Ҷастин Гейҷи. Ҷастин Гейҷи дар бораи ҷангҳои дар пешистода фикрҳоша баён кард. Ман фикр мекунам, ки Пари соҳиби камарбанд мешавад ва баъд мада шанси хуб барои реванш пайдо мешавад. Ҳабиб рафт ва ӯ худаш тоқа монд, то ки ман қатъи ӯ ҷанг кунам. Мада Дэн Хукер маъқулай. Ман ҷангҳои вай тамошо мекунам. Ин хеле ҷанги зур мешавад. Чихе Ислам маҳорати худша нишон медода боша. Ислам аз ҷои 15 ё 12 зуд ба ҷои 5 буромад ва мада ин маъқул нест, не ки ӯ ҷанговари хубе. Дар ҷои Ислам ман шояд фақат гӯштин кор мекардам, чунки Дэн ҳамавақт аз вазъияти рақиб нигоҳ карда ҷанг мекунад. Медонен, шояд Ислама дар замин кор кардан намона, аммо мо хеле шид одами ба накал роӣ мекардагии Ислама надидаем. Ҳамиқа гуфта метавонам, ки ба ҷои Дэн ман ин кора карда метонистам, аммо Дэн шанси кам дорад. Дӯстон, шумо чӣ фикр доред? Пари ё Оливейра, Махачев ё Хукер? Ҷавобтонро ҳатман дар комментария нависед. Чемпиони Игл FC Фаридун Одилов дирӯз дар сомонаи расмии инстаграми худаш аз ҳолати машқу тамрини худ якчанд аксера гузошт ва дар тагаш чунин нависонд: шудгоркунӣ сар шуд, танҳо интизорам Игл FC. Иншааллоҳ рақиба ба наздикӣ эълон мекунад ва ман бошам танҳо омода шидистам дар реҷаи интизорӣ. Хотиррасон мекунам, ки Фаридун Одилов бояд рӯзи 22 август дар турнири Игл FC 39 баромад мекард, аммо бинобар аз сабаби вазни зиёди рақиби Фаридун Марсио Сантоси бразилӣ Фаридун ва мураббии ӯ ба хулосае омаданд, ки Фаридун аз зери хатар намегузоранд ва ин сабаб шуд, ки Фаридун баромад накард. Ҳам акнун Фаридун машқу тамриноша дар толори варзишии Evolve Gym, ки дар шаҳри Москва қарор дорад, гузарондестай ва шояд охирои ҳамин моҳ ё аввали моҳи ноябр ҷанги худша баргузор кунад, аммо худи ҳозир номи рақиби ӯ маълум нест. ҳамин ки эълон кардан мо ҳатман пешкаши шумо мекунем. Барои ҳамин худи ҳозир ба шабакаи мо обуна шавем, зангулачаро барои видеоҳои оянда гирён кунем ва барои меҳнатҳои моро қадр кардан лайк азер кунем. Ман бо шумо паси видеоролики навбатӣ мешавам. Сарбаланду хонаобод бошем. Хайр. I told you